салом алайкум бардорони азизи дилҷон, хуш омадем ба канали ма Баҳром медиа. ҳазор омад барои дастгириҳо, барои падешко, барои ҳамаш стоп билети бозии BMW тамом шид бародари азиз. ҳазор омад барои дастгириҳотон, барои падешкотон. این رویسای نوای مقصد خیلی پریدلکا نیست، خیلی بخگی شای مقصد 10,000 خیلی کناره سالای نو مقصد 2010 گرنی بعد مقصد این بوی کدگی باشن یا چیز زواتسکوی نه رویس ناتوری گرنی بعد با 1000 روبل سویبی آن ماشینو میشه. 1000 آمد خیلی برادر عزیز، ای بازی 2000 بیلیت نیست، میتونین دیگه بیلیت نگیرین. насиб боша хай старти бозии навша бозии 42 ягон 3-4 рӯз пас мепартоем ба хотире ки бозии 1000 рубла бозии 8 баъд мо реклама кунем билет чӣ кам мондагиай 10000 ё ки 9000 билет чӣ мондагиай 220 нишон метем. насиб боша ай бозии оянда 2 Rolls Rover мемонам, ятай дига Ferrari мемонам. гарени баъд мешава хеле ганда бақаги баъд хеле гарени баъд шавад. на самом деле ҳами бихаги баъд бихаги шавад. 1000 омад барои дастгириҳо, барои падешко. хай кадом нафаре ки метона ай бозии 2000 ҷои якум якта Lexus гарени баъд 1.5 миллиона ҷои якум кадом нафаре ки 400 билет мегирад. ҳозир метони 400 билета бигирӣ я Lexus гарени, ҷои дуюм бо я Lexus дига 300 билет да. ай бозии 2000 кадоме ки хоҳишманда метона билетча бигира шоу ҷоизаш. хай медонед чӣ хеле мошино мемонам. ма гарени баъд бо 5-6 мошин 7-8 мошин мешавид бозии 42. 1000 омад барои дастгириҳо, барои падешко. короче обши 8 мошин мешавад. дучи падарка 6таш бозӣ мекунад 10 бозии 42. 1000 омад барои дастгириҳо, барои падешко. хай рои саёз бо берунда нишон метам. баъд бародари азиз, ай илтимос кадом нафаре ки ай бозии 8 билет дорад сабр кунад. ами дер ягон 5-6 рӯз пас смела рӯзи финала точно яснашам мемонам мезгаронам. ба хотире ки ҳозир ма бояд хати офисо договор кунем, шаҳрномамо кунем ки шуби кадом рӯз холиян ҳамрӯз мо точно шам. ҳамин хати офисо видео кардам будам ки уҷа смела ҳамрӯз бозӣ шавад. 10000 билет чӣ мондагиа ё 10000 ё 9500 ё 9000 ҳамин хикачи билет мондагиа. 1000 омад шоу ҷоизаш $100,000. дуюм шоу ҷоизаш $50,000. сеюм шоу ҷоизаш $45,000. бо як алай дига Opel, як алай дига Camry, ятай дига Lexus гарени призои 300 та приза 10 та iPhone ай гарени баъд 2 та дига 223 ки мезани зиндагиро хеле мекунӣ. агар муддати тойнаи 15 буд шава 2 та 223 боз 1 та 223 2 та 223 мекунам. просто рафтем ҳар 223 нишон медиҳам. برادر عزیز 223 میزنی زندگی خیلی کاسموس در راکت هم میشود. تو با 1000 روبل تو سوی بینم 223 میشه. با نگاه که برادر عزیز با میگم که استارت همه بازی 1000 روبل بعد دیگه ابزنی کلاچه ویدیوش میبرم میتونید همه پریزوش تماشا کنید. ما پروزا در این کانال مقصد نپارتم، اگر در کانال گلاونی میپارتفتم مقصد ولی وقت بیلیچ بوچیدم. ما پروزا خواستم که کانال Баҳром медиа 01 мақсад аудитория живой подписчик шава. ма агар мегирифтим оз ҳамин видео ҳамира старт ҳама да главни мепафтам мақсад уже смела билет чӣ буд мешид. ҳар як чиз мақсад чӣ ихча дора, стат ихча дора, роун ихча дора. ин канали Баҳром медиа бихаги 02 мақсад 2000 ай 01 ин ҳамин мошина бозии 01 ай бародари азиз
чихена ройзда гап задам дидам дар ин ройза поли мебел сирф гарани ина ишам ҳам ё солои нава хеле шалақи палақи чалақи пулуқ не хеле гарани бад ё ки хеле чӣ неста натури гарани бад кеми мезани зиндагира на самом деле ира аз кадом нафаре ки ира мебура кун намефуроя айдрини смела мегумад шава дадрин амрӯз мекунӣ рӯза дадрин амрӯз мекунӣ 24 соат туйсават мекунӣ хеле гарани бад худованд ҳаматан нигоҳбон боша баъди гапзани кулача видеош мебуроя хай айбозии BMW билет нестай бародари азиз азор рамати калон барои дастгирию барои поддержко насиб боша пага бега финал ша хес смела ждат кунен гарани бад мешава хай чӣ хеле ки гуфтам кадоме ки айбозии 40 билет хоҳиши билетгирӣ дора 400 билет я лексуси гарани бад ки лексус на самом деле лексус аст хаяли видеоша бо мебинӣ ура видеош ки буромад уже успетш намекунӣ барои ти зара инсун да парто бранировать ку бугу барат ина пули ма лексус ай канали баромади амада падарка бо билетот бозӣ мекунад 400 та чизе ки дар насиб боша оши ҷону шава ҳай 223 диден просто я бори дигози абзор мекунам 223 якай дигар ройс 2 та ройс мемонам я феррари гуфтам нокшта ака биём бародари азиз ин на самом деле ройса смела дастгирӣ мекунем худованд ҳаматан нигоҳбон просто хеле гарани ҳай 223 хозай ин хай гуфтумуда ройс ҳай 223 гарани бад ҳайра любой кас худаш медона ки чӣ хели 223 аст масалан дитайна 223 якта ройс дери дер 4 ё 5 рӯз пас масалан финалшам вақтидо мемонем гарани бад ина дар пои номеро карта ватсапи айбозии анами 223 ана 223 айбозии 223 гарани бад худованд ҳаматан нигоҳбон боша.